Раҳим Продакшн. Асалҷони ман. Лаба. Саломатӣ чӣ хел? Мешасоз, шумо соз. Ҳама тараф тинҷа? Мешасоз. Эй, мегӯдӣ чӣ? Чӣ? Ҳаштуми мардаку? Ду рӯз пеш. Як гӯспанд тӯҳфа роӣ кардам, гирифтӣ? Вай гӯспанда шумо роӣ карда буде? Ҳова! Асалҷон. Ҷони Асал. Ҳазор раҳмат барои гӯспанди роӣ кардагӣ. Кадом гӯспанд? Салом алейкум, дӯстони азиз. Ин лаҳза мо дар сабти филми Ҳасан Ҳусейн ҳузур дорем ва ин лаҳза дар ноҳияи Рӯдакӣ ҳузур дорем. Мо ина чӣ пухтиян? Суманак. Аввалин бор суманака мечашем. Ба ҳамаи шумо насибу рӯзӣ бигардонад, ҳамин баҳору ҳамин тинҷиву оромиро Худованд ҳамеша тинҷу ором бошем. Хайна бигӣ. Ба бачата, ба бачата. Раҳмат, раҳмат. Ма бача мағзи поча. На ки баъди бачам хӯрдам дига қошқа даҳан дада мезанам. Саги мара қабидан бурдан. Мерам да калта қайдор сарш мезанам. Бо ки будам саги мара меқабида мебурда? Худо тоба кардам, и одамам и хелиш мешидай. Э тоба, ҳамиқа гуфтум нафаҳмид, корша карде. Э. Ҳожбест. Ҳамсоя. Одам хирал мешид. Чӣ гапа? Ҳамсоя, саги мара ки қабида бугум калта қати реза резаш мекунам. Саги тура? Ҳамиқа гуфтам нафаҳмид. Сагтон об хӯрдак. Саг ма хӯрдак? Сагта ма хӯрдам, ягон гап дорӣ? Не, ман химам ӯра куштанӣ будам. Раҳим Продакшн. Салом алейкум, ҳамватанони азизу меҳрубонам ва нагуфтанам ки ин лаҳза ҳузур дорем дар сабти филми Ҳасан Ҳусейн қисми се ва ораи Кучкар Бедмен ва ина Сайёрабону, муҳтарам Қош, акаи Ҷенго ва Сафаралӣ Самадзод ба кӯмаки филми Ҳасан Ҳусейн, яъне ки моро кӯмак дорад, яъне ки ронанда ба мо, яъне ки ёрӣ дод ва дар ин ҷо бо мо ҳаст Сафаралӣ Самадзод, бисёр инсони хубай ва сезони палак да биёин марҳамат палак бихӯрем. 15 сола моро тарбуз ваъда карда, як танаи овар ва ҳамеша барои шумо сарбаландӣ таманно мекунем ва аз шумо хоҳиш мекунем ки моро дастгирӣ кунед. Мо ҳатман ҳамин 24 серияи филма пешниҳоди шумо мегардонем ва бисёртар дар комментариҳо гуфтанд ки чӣ ба ки калтаву кӯтоҳай, мо аз шумо манзарат мехоҳем, чунки шумо дар ғарибен мумкин ки хабардор набошед. Дар Тоҷикистон яъне ки бороно ҳамон рӯзо думбак шид, аз ҳисоби бороно мо дигар кадро гирифта натонистем. Ба ҳамон хотир қисми ду 17 минут буд ва қисми сеюм яъне ки ками кам бояд 25 дақиқа боша. Иншоалло мо бо шумо ҳастем, барои шумо сарбаландӣ таманно мекунем. Ҳамеша лабонатон пур аз табассум бошад ва Кучкар Бедмен ягон чизо гуфтанӣ бошад. Салом алейкум, дӯстони азиз, салом алейкум ба кулли мардуми ғариб ки дар ғарибӣ меҳнат ва заҳмат мекашанд. Саломат бошед, сарбаланд бошед ки шумо ҳастед ки моро дастгирӣ мекунем ва ба дастгирии шумо ба қуллаҳои ҳамин санъат расидем. Ташаккури зиёд, зинда бошед. Инак як сухани табрикот аз тарафи Сафаралӣ Самадзод. Салом алейкум, тамошобинон, салом алейкум, мухлисои санъат. Ба ҳамаи шумо гуфтанием ки иншоалло мо хайру сигап дар ҳамин съёмкаи акаиломон, дар съёмкаи кино иншоалло бовар дорем ки кино ва сеюм номера чӣ хеле аст, сеюм қисми кино иншоалло хуб айд. Рост гап мо уже тамошо кино набурмада хай тамошо кунем ки чӣ хеле роло, чӣ хеле корое ки ҷа шидестай. Иншоалло ба ҳамаи шумо маъқул мешавад. То дидори оянда. То 24 серияра мега ки қатъи мо акаи бошем. Ҷенго, чӣ гуфтанӣ ҳастӣ ба ғарибо? Ассалому алейкум, бародарони азиз, мардуми Тоҷикистон, мардуми ғариб. Аз номи худам, аз номи ҳамин коллективи санъаткорон, ҳамаи ғариборо, ҳама мардуми Тоҷикистона салому дуруди худам мерасонам. Ба шумо тансиҳатӣ мехоҳам, бурбориҳо, сарбаландӣ ва киссаи пур, ки ҳама вақт киссаҳотон пур бошад, дар лаботон табассум ҳувайдо бошад. Акаи Илҳомҷона, қати Кучкарҷон, Хошҷон, акаи Сафарбекҷона дастгирӣ кунен. Мо ҳама вақт шумо ёро бу дастгирӣ кунед, ман автоматӣ пеш мерам. Пеш мерам. Саломат бошед, худо ёру мададгори ҳамаи шумо бошад. Хоб, хестем. Як суруд бихонем барои бачаҳо. Сафараи Самадзод ман мехонам суруди ошиқона, ба васфи Тоҷикистон лоиқона. Муборак. Хонангиҳо ҳама нағз буданд? Раҳмат, раҳмат. Очам чӣ хелад? Соз, соз, салом. Яндамшон чӣ? Ҳама саломат буд. Мегум дер-дер хабар мегирӣ. Ихай кор, кор бори хона, ту медонӣ ки кор бисёр кишидак, баъд дер-дер хабар мегирӣ. Хуш омадӣ хай Кучкарҷон як бори дигар. Ту қати яздан гап-гап кардан гӣ. Хоб, хоб. Ман ҳозир бирам як авқот бигирам, биё. Майл, майл, майл. Майлиш. Майл. Ҳамои авқото мегум ки дастота шуша, ҳа? Майл. Хоб. Язна? Ҳама чӣ биё дабарам бишӯхӣ. Майли, майли. Я бисмилла. Чӣ язна шидӣ ту? Дигар соз Кучкарҷон. Меша, раҳмат, саломат. Раҳмат. Язна? Лаба. Ҳам боши дар пуштум бимон охӣ. Ай, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ҳамам мешидай ку. Дигар ҳама тинч, язна. Раҳмат. Э, офарин, офарин. Туйтона як солу чанд қашид? 2 моҳ. Як солу 2 моҳ. Э, язна. Охай як ҷиянай. О як фарзанд намешавад шумо. Шумо чӣ кор кардесед? Не шумо чӣ кор кардесед? О я ҳамғулои худ, ин ҳамғулои худ. Уже ду кӯдакӣ дорам. Не ту чӣ кор кардеси, язна? Ай, несе манам орзу дорам, як бачаҳои шуморо бигирам дар берун бигардонам. И чӣ гапай худаш? Чӣ гапай, язна? Чӣ гап шуд? Туи мара як солу 2 моҳ шуд. О, медонам, 2 моҳ. Як солу 2 моҳ. Як солу 2 моҳ. Ман зима пайтра гирифтам, 3 рӯз ман дар он хона қатиаму будам. Дигар ман дар он хона ховам. О, чӣ ба охи? Ё апа хама бета. Эй, диди апа чӣ хел чӣ хӯридеста? Кайк шапши апат хӯрдайма. Сабук шудем, э? Рачка? Хара тайёр кардӣ? Мошинчара чи янгат зида доро. Хулиган шуда, ҷамоат шуда, ҷамоат биёд хушб шаб. Духи куҷо овардӣ? Духи янга 14 феврал ин сол насиб падака накард. Я духи када. Ина, ина, ина. Э, ира тез тез бишапем ки тамом нашава, янгат бо қар мекунад, мега духия нашапидӣ. Багажам. Я гӯш каша уш. Багажам. Хоп, дига. Шукрада ба янгат. Нормально. О, дугонаҷон, чӣ хел шумо наст? Меша, раҳмат. О, ами хонаи бобом омадам, қишлоқ, ба худо, и раҳошон иқа ҷазирай. И раҳошона мебини, и гии хара бин, гии гова бин да майдон. О, ба худо, 100 бор аму шаҳр нағза, э. Хаб, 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 хаб. Як, ду, се. Е, рӯ чафе, хаб. Хаб, хаб мегум. Биё, биё. Биё, иш, иш. Бо чанд мара мега дар қишлоқ шу мекунӣ? Ами чанд бор гуфтум права надорӣ сувор наша. Вале ба праваро нашида. Иш. Их, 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 Шихе! Бе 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 чӣ зур мезанӣ? Ҳамин падавар надорӣ мегум надорӣ ҳай накӯ. Вали рушник дай. Бе. Бе. Ана рафтем. Мерем ози янгат қати во мехӯрем. Оли янгат қати мерем чақчақ мекунем. Рафтем. Тоги дадаш кадаш кла бача дер кардем. Оли мерем ҳама арӯси ма бо қаҳрноз мекунам. Уста уста уста. Чугир чугир. Ҳай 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 рафтем рафтем рафтем. Ака арӯсаби? Тур! Вай ака тай. Тормоз! На духтара, и тормоз буд. Ассалом духтари хола. Дар ҷои кӯҳна одамои нав шинос намешем? Брайча бачои қишлоқ харсавор. Чё? И чӣ гуфт? Мега ки шумо бачаи харсавори қишлоқ. Бачаи харсавор? Қишлоқ? Ба филми хари моро таъриф кард. О, ин хари ма дар қишлоқ якумай, о, зурай. Эй! Гонкада якум ҷуда. Ман телефон надорам, хона тонол дар куҷо меси то рафтан та шинос шавем? Гӯш кун мара. Брай қафои кору бору ча. Дар шаҳр мара садҳо бачаҳо гап мезанам, ман писанд намекунам, ду харсавора писанд кунам. Бе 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 бе. Ту моро бачаи қишлоқӣ гуфта механдӣ? Худо чӣ? Киртара харидай ба ҳизор зуруш нарасидай. Э, мо чӣ гуфтӣ? Дар шаҳр қафои ма бачаҳо медаванд, я талпо бачаҳо. Э, ира ёд набро чизи арзон айдимш ҳама медаванд.